Бародаро омада салом алейкум, хуш омадем ба канали Сим Шарипов. Бо шумо ҳастам Муҳаммад Шарипов. Бародарое ки то вақта ба ширкати Шифо ҳиҷома Шифо фармо аз канали ман муроҷиат кардагиян, бародаро фаромӯш накунед ки то моҳи шарифи Рамазона ҳиҷома бепул карда мешавад. Шанса аз даст натиҳен ва ҳамчунин дар ин ҷаҳат доранд услугҳо ҳиҷомаи занона, массаж, фитабочка, ҳамчунин доруҳои гиёҳӣ. Рақамҳо дар болои экран. Як канал дар шумо тавсия метавонам ки хеле ҳам барои шумо канали хубай, канали полезнай. Марҳамат, яке аз видеоашо тамошо кунед. Салом бинандагони азиз. Ширкати Ҳаҷ Умра Центр се тӯҳфаи беҳтаринро сафар ба ҳаҷи умра барои шумо ҳадия менамояд. Шартҳо хеле осон ҳастанд. Дар ютуб канали мо обуна бошед ва инчунин дар телеграм канали мо ки шанси шумо дучар мегардад. Ва алҳамдулиллоҳ баъд аз 100 000 гирифтани подписчик мо аз байни обуначиёни худ як се нафарро интихоб карда ба ҳаҷи умра сафарбар менамоем бепул. Алҳамдулиллоҳ. Ва алҳамдулиллоҳ инчунин нархҳои беҳтаринро барои ҳаҷи умра чи аз Федератсияи Русия бошад, чи аз Тошканд, чи аз Тоҷикистон барои шумо мо пешниҳод менамоем. Нархҳо аз $1000. Ва ҳатман ин видеоро ирсол бинамоед ба ононе ки хайр мехоҳед. Шояд онон соҳиби ин ҷоиза бишаванд. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.